салом алейкум ҳамватанони азиз. Дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастем. Чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ оғоз меёбад. хотиррасон мешавем, ки дар ин чемпионати бо нуфузи байналмилалӣ 500 варзишгар аз 42 кишвари олам иштирок мекунанд, ки дар ин чемпионат 30 нафар варзишгари мо низ ба майдон мебароянд, муҳориба мекунанд ва нангу номи ватанро мебардоранд. инчунин қобил ба қайд аст, ки дар чемпионати ҷаҳон аз Тоҷикистон 2 нафар довари байналмилалӣ Алишер Каримов ва Олег Гришин иштирок мекунанд ҳамчун довари байналмилалӣ. лутфан мегуфтед, ки ҳамагӣ дар умум чӣ қадар варзишгар аст ва маълумот умуман дар бораи ин чемпионати ҷаҳон. айни замон дар чемпионати ҷаҳони байни кӯдакон аст 435 варзишгар аз 42 давлати дунё иштирок дорад ва 32 варзишгар аз ҷумҳурии мо низ дар ин ҷо иштирок доранд. имрӯз бошад категорияи байни 12 ва 13 солаҳо мусобиқа баргузор мегардад, ки зиёда 10 ё ки 9 варзишгари мо дар имрӯз рӯзи аввали мусобиқаҳост ва аз футсолон оғоз меёбад ва 9 варзишгари мо хоҳанд дар ин якум рӯз баромад кунанд. ташаккури зиёд, If you are just arriving and you are fighting today, please have your weigh-ins and medals. каме аз фазои ҳамин чемпионат ба шумо нишон медиҳем. айни ҳол варзишгарони мо низ барои ба майдон омадан омодагӣ дида истоданд. тавре аз нақша бармеояд, рақибони варзишгарони мо наздик ба 5-6 нафар аз Ӯзбекистон ҳастанд, 3 нафар аз Ирландия, аз Арманистон. яъне ки варзишгарони мо рақобат мекунанд. аз Изроил ҳам ҳаст. дар чемпионати ҷаҳонӣ имсола 5 то октагон мондагӣ аст. маълум мешавад, ки варзишгар низ назар ба соли қаблӣ бисёртар аст. инчунин дар ҳайати Тоҷикистон Мурод Шарипов, ягона катмени дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон низ дар чемпионати ҷаҳон иштирок мекунанд ва фаъолият мебаранд, ки ин ҳам ба нуфузи Тоҷикистон дастаи Таҷмаф боз ҳам бештар нуфуз меорад. Дорогие друзья, наш коллега из Словакии хотят несколько слов. Привет. Привет. Всем за Словакии желают, как то сказать, удачи. И все в порядке. Тут видимся, как смотримся. Это Приезжайте в Таджикистан. Как вы приехали в Словакию. Желаем вам удачи. И будьте на связи. Будьте на связи? Да. Как то сказать? Смотрите это канал Таҷмаф, Таҷикистон. ҳар як варзишгар пеш аз ба майдон омадан ҳатман аз муоинаи тиббӣ мегузаранд ва тести коронавирус месупоранд. ин педестал яъне ҷое ки ҷоизасупорӣ мешавад. худо кунад, ки варзишгарони мо дар анами мартабаҳои баланд бошанд.